алейкум дӯстони азиз, соза назин саломатио хубай. Духтарако бори новинка омадагиай магазини 1001 майда чуйдада. Бинен чӣ хушручай 10 сомон. Мана обнушакои новинка. Як эълон дорум духтарако. Рӯзи 21 ва 22 март акция эълон шудаги энем партачо 60 сомони. Фақат ами 2 рӯз биёен духтаро 60 сомон да энем партачоро метонен харидорӣ кунен. Ана бад бинен чӣ стульчикои хушрӯ омадай 35 сомон. Инош чандай? Ина ёям ам хелен духтаро 35 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор рӯ ба рӯи 7 дарвоза дар магазини 1001 майда чуйда. Мана бинен 60 сомон фақат 21-22 март ҳаминора шумо 60 сомонӣ харидорӣ карда метавонен. Бозори Корвон кор мекунад, рӯзи кори ай духтаро биёен. Кунедам қабор бисёр омадаги ай духтаро. Ина ёш чандай? 30 сомон. Ина ино 30 сомони обнушако. Мана косо омадаги ай косотон чанда? 2 дона 25. Ана ино 2 дона 25 беҳад новинкои бисёра. Хушрӯ бисёр духтаро. Мана ҳамаи ҳамино ҳамаш я нархана 2 дона 25 ҳаман ҳар хела душтиян духтарако. Мана инош 11 сомонӣ. Мана бинен ози 10 сумааш ҳам астай. 10 сумаям нишон метием духтаро. Мана диден инаи тараф 10 сомон. Инаи тараф кадомиша ки мегирен духтарако 10 сомон. Ай ози бор нав омадаги духтаро ҳамаша кушодаги нестан. Манам коробкора бинен ҳамаш бори новинкае. Барое ки акция доштан барои ҳаваи ма пешакӣ омадам ки шумо да эълон кунам. Ина ҳама бор духтарако биёен беҳтарин новинкаҳо омадагиай. Ай пеш якта ба якта тамошо карда харидорӣ карда метавонен. Мана нигоҳ кунен. Инамино ҳамаш бори нав. Ино бори нав. Ё чанд суман? Ё чанда? 25 сомон. 25 сомон будай духтаро. И қахшро и чиай охрак? Ира бинен 10 сомон. Новинка омадай. Чанд тара светка бо. Мана коса доран. Мана хел ваяко ҳастай. Ёша бинен ишам 25 сомон ам қахшро вай духтаро. Ваяй цветиш грязнорозовый, бежевый. Инаиш бо хели бирюзовый. Хулас рангои хушрӯ омадагай. Ана духтаро биёен ай пеш бо якта ба якта тамошо карда интихоб кунед. Ина бинен пасдора. Пиёлоора бинен. Пиёлоям бори новинка. Пиёло 8 сумяна. Пиёлошон 8 сомон. Мана духтарако. Пиёлаям як гала новинка омадагай. Баъдани хели тарелкои евростил омадай духтаро. И чанда? Марзия чанда? И чанда? 10 сомон ая? Евростил нигоҳ кунед. Хушрӯҳози канеку биёян. духтаро нарх. И 8 сомон будай тамошобино. Фасони шадиден. Ай бо сиёҳ шамаст. Ҳамин тараф ҳамаш 8-ие. Ин ҳамин тарафа нигоҳ кунен. ҳамаш 8 сомонӣ. Ин ай обнушака диден духтарако. Чӣ хел будай? 10 сомон бо кришкачаш маҳкам мешавад. Хулоса ина ҳамаи ҳамино 8 сомонӣ шудагай. Сиёшам ҳастай. Пиёла. И тарафама? Ана аз ин тарафам духтарако 8 сомонӣ. Мана пиёлаҳои новинка ҳастай. Диден? Ана тарелка чой новинка ҳастай. Ҳамаи ҳамино 8 сомон. Ана диден? Отдели игрушкадаям новинка омадай духтаро. Мана клара бинед. И чанд сумай? Марзия? 60 сомон будай куклошон. Ва и велик доштай духтарои кукла. Бо ай калонам доштай. Калониш 90 сомон. Калониш кани? Калоншам нишон метем. Инаи 60 сомон барои кӯдакотон гирен. Туфаи нағзак. Мана ҳар хела ҳар рангош нигоҳ кунен. Иш дига хели боз пуштагай бо иш дигар хелай. Анози калоношам нишон метем. Ина ё чан? Ана ҳози калоношнам куклора нишон метем. Калонош кадома? Ина я иш 90 сомон будай духтаро. Ана боло будаги 60 сомон. Ин хе мошиноям доран. Пултаки 55 сомон. 120. Ё 120 сомон диден? 55 ина майдошай.
خلاصه برای کودکاتون میتوانین که خریداری کنین. انا اینا 55 سومون پول کتی من ببینین اینا همش برکای نوینکا انا تماشا کنین همه چی آوردگیان دیدین نمخه کنسیلر آدم هر چی آوردگیان دخترکا اینا نگاه کنین رو برای هفتم دروازه دیگه میتر بعد بکالای نوینکا اومده نگاه کنین چه 10 سومون نه 2 تا 25 ای 2 تا 25 بدای بو اکو مغازینی 1001 майда чуй дадам хе набори кукла омадаем хушру 60 сомон нигоҳ кунед бо велик доштай иш 60 сомон иш 90 сомон мана ин 90 сомонаша бинин калони фасонай бо ҳамаи чи дора диде иш лукачаву ина иш бо велик дора мана иш 60 сомон иш 90 сомон мошинчаи фасонам овардагиам духтарако мана 120 сомона мошинчаи пултаки овардаган бо 55 сомонашам ҳастай шумо метавонед ки дархост кунед доставкатон мекунам нигоҳ кунед магазина касе намедонад духтарако мана рӯ барои ҳафтум дарвозаи корвон мешавад ау ҳафтум дарвозаи у тарафи пажарка меша и магазин тарафи тилобозор да дии мошиёна даяй хулас биёен айпеш борошона бинен ко 10 сомон духтаро нигоҳ кунен чанд тара светка беҳад фасон як аксияи ҳозир дар магазини 1001 майда чуйда дар бозори корвон духтаро рӯзи 21 ва 22 март нигоҳ кунед анами партачоҳо 60 сомонӣ шидагай фақат ҳамин 2 рӯз биёен корвон кор мекунад духтаро ин магазин рӯ барои ҳафтум дарвозаи корвон ҷойгирай марамад омада бо айпеш бинен ана баден хес ва ё сулчо омадан 35 сомонӣ мана чанд моделиш омадагиай хулас борои навинка бисёрай биёен айпеш бинен тарелкора бинени қахшру 8 сомонӣ акция кардиян 8 сомон дар магазини 1001 майда чуйда ина сиёшам ҳастай инами тараф ҳамаш тарелкаҳош 8 сомонӣ марҳамат каседа дар корай биёен пиёлошонам 8 сомонай мана бозори корвон тарафи тилобозордай рӯ барои ҳафтум дарвозаи обтобӣ мана диги мошиёнадай нуқтаи савдо ира бинед чӣ тарелкаи хушрӯ омадай 8 сомонӣ доставка доран ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран нависеншона доставка мекунантуна тамошо бино инай хеле ваёшон омада пластмаси ҳар намудам хе тарелкавом хел чизако дар магазини 1001 майда чуйда ино 10 сомон ана 10 сомон рӯ барои ҳафтум дарвозаи корвонда ҷойгирай бо питсапазакам доштиян мана тахтача буринам истифодаш барӣ мешава ира бинен чихо бисёр айҷа ҳамаи ҳамино 10 сомониай яке аз савдогарора рақамошона ман мемонам духтаро ира бинен ҳама бори навинка омадагиай шумо агар доставка хоҳем нависеншона шумода доставка мекунан ина ҳамаи ҳамино навинка марҳамат хоҳишмандо паго бозор кор мекуна рӯзи 21 ва 22 март рӯзи корияй духтаро корвон омадани бошед марҳамат биёен освежитело бо омад 10 сомон марҳамат дар магазини 1001 майда чуйда ином қафасонан буш ина духтаро дар кортон боша биёен айпеш бо борошона бинен дар бозори корвон рӯ барои ҳафтум дарвоза ҷойгирай ина миёям освежител 10 сомон ҳама хелаш омадай духтарако марҳамат омада буден наёфта буден биёен барое ки бор навай ҳама намуча меёбен 10 сомон баъд кондитсионер для вилла омадагиай и кондитсионеро чандай кондитсионер барои либосшӯӣ ина селитраш 50 сомон инаиш 85 сомон и 55 сомон и майдаш чи 20 сомон я литраш хулас иҷа бисёрай ҳар намуда кондитсионер для билья биёен бо айпеш бинен